ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, никоси муҳимтарин хабарҳои рӯз аз шабакаи иттилоотии ҷаҳонамо дар студия Парвиз Қурбонзода. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба президенти ҷумҳурии Арманистон муҳтарам Ваагн Хачатурян барқияи табрикӣ ирсол намуданд, ки дар он омадааст. муҳтарам Ваагн Гарникович, ба муносибати интихоб шуданатон ба маснади президенти ҷумҳурии Арманистон ба шумо табрику таҳнияти самимӣ ва таманниёти неки худро мерасонам. Тоҷикистон ва Арманистонро анъанаҳои деринаи дӯстӣ, ҳамдигарфаҳмӣ ва ҳамкориҳои созанда бо ҳам мепайванданд. итминон дорам, ки муносибатҳо миёни кишварҳоямон минбаъд низ тавсия ёфта соҳаҳои нави ҳамкориро фаро хоҳанд гирифт. омодаам дар ин ҷода якҷоя бо шумо саъю талошҳои лозимаро ба харҷ диҳам. бо истифода аз ин фурсат ба шумо муҳтарам Ваагн Гарникович сиҳатмандии бардавом ва дар фаъолияти пурмасъулияти давлатӣ комёбиҳо, ба мардуми дӯсти Арманистон сулҳ, шукуфоӣ ва некуаҳволӣ орзу менамоям. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба президенти тозаинтихоби Маҷористон муҳтарам Каталин Ева Варешне Новак барқияи табрикӣ ирсол намуданд, ки дар он омадааст. хонуми олиҷоҳ, бо камоли мамнуният шуморо ба муносибати интихоб гардиданатон ба ҳайси президенти Маҷористон самимона табрик менамоям. Тоҷикистон ба таҳкиму тавсияи минбаъдаи муносибатҳои дӯстона ва ҳамкории муфид бо Маҷористон манфиатдор мебошад ва ояндаи онҳоро нек арзёбӣ менамояд. мо хоҳони вусъати бештари ин ҳамкориҳо ва кушодани саҳифаҳои нав дар ростои тавсияи равобити густурдаи байни ду давлати дӯст ҳастем ва аз тамоми имкониятҳои мавҷуда дар ин самт истифодаи муассир ба амал хоҳем овард. итминон дорем, ки тавассути кӯшишҳои якҷоя сатҳи шарикии мо дар соҳаҳои гуногуни мавриди эҳтимоми тарафайн ба пояҳои баландтар бардошта хоҳад шуд. бо истифода аз фурсати муносиб ба шумо хоними олиҷоҳ сиҳатмандиву саодат ва дар ҷодаи амалӣ намудани вазифаи пурмасъулияти наватон комёбиҳо ба мардуми дӯсти Маҷористон сулҳу амонӣ ва пешрафту шукуфоҳӣ хоҳонам. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба президенти тозаинтихоби ҷумҳурии Корея муҳтарам Юн Сокёл барқияи табрикӣ ирсол намуданд, ки дар он омадааст. ҷаноби олӣ, бо камоли хушнудӣ шуморо ба муносибати интихоб шуданатон ба маснади олии президенти ҷумҳурии Корея самимона табрику таҳният мегӯям. мо ҷумҳурии Кореяро аз ҷумлаи шарикони муҳими худ дар арсаи байналмилалӣ медонем. кишвари шумо дар қатори аввалинҳо соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистонро ба расмият шинохт ва соли равон мо 30-солагии истиқрори муносибатҳои дипломатиямонро, ки ба 27 апрел рост меояд, ҷашн мегирем. бо изҳори қаноатмандӣ аз сатҳу муҳтавои кунунии муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкориҳои гуногунҷанбаи Тоҷикистон ва ҷумҳурии Корея, омодагии инҷонибро ҷиҳати густариши минбаъдаи онҳо дар ҳама арсаҳои мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн иброз менамоям. бовар дорам, ки бо саъю талошҳои муштараки ҷонибҳо робитаҳои ҳасанаи ду кишвари ба ҳам дӯст минбаъд низ дар маҷрои рушду тавсия идомаи нек пайдо карда натиҷаҳои самарабахш ба бор хоҳанд овард. ба шумо ҷаноби президент сиҳатмандӣ, саодати рӯзгор ва дар пешбурди фаъолияти пурмасъулиятатон комёбиҳо, ба мардуми дӯсти ҷумҳурии Корея сулҳу субот ва шукуфоӣ беш аз пеш орзумандам. 16 март таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шӯрои машваратӣ оид ба беҳтар кардани фазои сармоягузорӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаласаи 22-юми шӯро баргузор гардид. дар ҷаласа масъалаҳои вобаста ба рафти иҷрои қарорҳои шӯрои машваратӣ, натиҷаҳои таҳлил ва тавсияҳо оид ба рушди тиҷорати электронӣ, истифодаи воситаҳои муосири рушди соҳибкорӣ миёни занон ва ҷавонон, лоиҳаи рӯзномаи ҷаласаи ояндаи шӯрои машваратӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. гузориши ҳамкорони мо. 16 март таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шӯрои машваратӣ оид ба беҳтар кардани фазои сармоягузорӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаласаи 22-юми шӯро баргузор гардид. дар ҷаласа масъалаҳои вобаста ба рафти иҷрои қарорҳои шӯрои машваратӣ, натиҷаҳои таҳлил ва тавсияҳо оид ба рушди тиҷорати электронӣ,
истифодаи воситаҳои муосири рушди соҳибкорӣ миёни занон ва ҷавонон. лоиҳаи рӯзномаи ҷаласаи ояндаи шӯрои машваратӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. зимни баррасии масъалаҳои ҷаласа пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мунтазам вусъат ёфтани раванди ислоҳотро тавассути муколамаи озоди байни давлат ва бахши хусусӣ бо баргузории ҷаласаҳои шӯро қайд намуда, дар ин замина беҳтар гардидани фазои сармоягузорӣ дар соҳаҳои воқеии иқтисодиёт, ташкили низоми шарикии давлат ва бахши хусусӣ, шомилшавии Тоҷикистон ба конвенсияҳои байналмилалӣ, таъсиси рейтинги кредитии соҳибихтиёрии Тоҷикистон, роҳандозии хизматрасониҳои электронӣ ба соҳибкорону сармоягузорон ва ислоҳоти дигарро натиҷаи фаъолияти самараноки шӯро арзёбӣ намуданд. таъкид гардид ки баҳри таъмини рушди устувори бахши хусусӣ, заминаи меъёрии ҳуқуқӣ дар самтҳои ба қайдгирии давлатии фаъолияти соҳибкорӣ, ҳимоя ва дастгирии давлатии соҳибкориву сармоягузорӣ ва низоми иҷозатдиҳӣ боз ҳам мусоид гардида, аз оғози соли 2022 мавриди амал қарор гирифтани Кодекси андози Ҷумҳурии Тоҷикистон дар таҳрири нав барои беҳтар гардидани фазои соҳибкориву сармоягузорӣ, гузариш ба технологияи рақамӣ ва ташкили ҷойҳои корӣ замина мегузорад. вобаста ба роҳандозии тиҷорати электронӣ ва нақши муҳими он, хусусан дар шароити пандемияи коронавирус, мавқеи пешбарандаро касб намудани он, фароҳам овардани имкониятҳо ҷиҳати коҳиш ёфтани хароҷот вобаста ба ташкили савдо, анҷом додани амалиётҳо ба таври ғайринақдӣ бо сарфи вақт дар муҳлати кӯтоҳ, инчунин ҷанбаҳои дигари масъалаҳои соҳа қайд карда шуд. ҳамчунин президенти мамлакат масъалаҳои бартараф намудани монеаҳоро дар фаъолияти бахши хусусӣ вобаста ба санҷишҳои беасос аз ҷониби баъзе мақомот қайд намуданд. дар ин робита зикр гардид ки пурра ҷорӣ намудани низоми электронӣ дар муносибатҳои байни мақомоти санҷишӣ ва субъектҳои соҳибкорӣ шаффофиятро таъмин намуда, барои сари вақт муайян ва бартараф кардани камбудиҳо ва аз байн бардошта шудани зарурати гузарондани санҷишҳои зиёд имкон медиҳад. оид ба рафти иҷрои қарорҳои шӯрои машваратӣ қайд гардид ки қарорҳои қабулгардида ба беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ дар соҳаи саноат, аз ҷумла мукаммал намудани заминаи меъёрии ҳуқуқӣ, баландбардоштани иқтидорҳои истеҳсолӣ ва содироти бештари маҳсулот, рушди тиҷорати электронӣ, таъсиси марказҳои логистикӣ ва дигар масъалаҳои мубрами рушди соҳибкориву сармоягузорӣ равона карда шуданд. дар ин замина нақшаи чорабиниҳо оид ба беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ дар соҳаи саноат барои солҳои 2021-2023 бо қарори ҳукумати мамлакат аз 2 сентябри соли 2021 тасдиқ гардида, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сиёсати давлатӣ дар соҳаи саноат аз 23 декабри соли 2021 қабул карда шуд. ҳамчунин дар самти такмил додани барномаҳои таълимии муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ дар асоси талабот ба эҳтиёҷоти бозори меҳнат, стандарти давлатии таҳсилоти олии касбӣ бо назардошти талаботи меъёрҳои байналмилалӣ таҳия гардид. натиҷаи дигари ислоҳот ин роҳандозии муваффақонаи низоми содироткунандагони ба қайд гирифташудаи Иттиҳоди Аврупо буда. тазаккур дода шуд ки дар низоми мазкур 61 ширкати ватанӣ ба қайд гирифта ва соли 2021 тавассути ин низом аз ҷониби ширкатҳои мазкур дар маҷмӯъ ба маблағи зиёда аз $19 миллион маҳсулот содир карда шуд. тавре қайд карда шуд дар раванди тақвияти хизматрасониҳои давлатии электронӣ ба соҳибкорону сармоягузорон аз ҷониби вазорату идораҳо, аз ҷумла заминаи мобилии соҳибкор бо 3 забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ таҳриррезӣ гардида дар шабакаи интернет роҳандозӣ шуд. вобаста ба натиҷаҳои таҳлил ва тавсияҳо оид ба рушди тиҷорати электронӣ ки дар ҷаласаи шӯрои машваратӣ баррасӣ гардиданд, қайд карда шуд ки мукаммал намудани қонунгузорӣ дар соҳаи танзими тиҷорати электронӣ ва инфраструктураи он барои рушди тиҷорати электронӣ дар ҷумҳурӣ муҳим буда. дар ин самт тадбирҳои дахлдор бояд андешида шаванд. дар ҷаласа вобаста ба истифодаи воситаҳои муосири рушди соҳибкории бонувон ва ҷавонон, хусусан масъалаҳои дастгирӣ ва таъмини рушди соҳибкории бонувон ва ҷавонон, нақшаҳои минбаъда ва тадбирҳо ҷиҳати амалисозии барнома ва дигар санадҳои рушди соҳибкории бонувон ибрози назар карда шуд. инчунин дар ҷаласа шӯрои машваратӣ қарор қабул кард ки масъалаи таъмини рушди устувори соҳибкорӣ ва ҷалби сармоя барои саноатикунонӣ бо суръати кишвар барои баррасӣ ба ҷаласаҳои ояндаи шӯро пешниҳод карда шавад. ҷиҳати баррасӣ ва муҳокимаи масъалаҳои рӯзномаи ҷаласа раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ Саъдӣ Қодирзода
роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди корвони аср абдулло ҳасанов, раиси шӯрои ҳамоҳангсозии шарикони рушд, ҳамоҳангсози доимии созмони милали муттаҳид дар Тоҷикистон Сезин Синан Оглу, роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди инноватсия дар технологияи муосир Фаррух Солеҳов, роҳбари намояндагии барномаи рушди созмони милали муттаҳид дар Тоҷикистон Ленни Монтиэл, намояндаи доимии Бонки ҷаҳонӣ дар Тоҷикистон Озан Севимли, роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Шафқат Манзура Ғафурова, роҳбари намояндагии Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд дар Тоҷикистон Рика Ишии ва роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Асрори Санг Далер Шарифӣ баромад карда андешаҳои худро вобаста ба масъалаҳои баррасишуда иброз намуданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шӯрои машваратии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаласаро ҷамъбаст намуда, вобаста ба нуқтаҳои дар он зикр гардида ба вазорату идораҳо ва масъулини мақомоти давлатӣ дастуру супоришҳо ва ба шарикони рушд тавсияҳои дахлдор доданд. аз ҷумла дар робита ба нокифоя будани нишондиҳандаҳои бахшҳои сармоякгузорию соҳибкорӣ барои таъмини рушди устувори кишвар бо дар назардошти хавфу омилҳои манфии берунӣ ба вазорату идораҳо, шӯроҳои соҳибкорию сармоякгузорӣ назди раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо супориш дода шуд, ки ташаббусҳои созандаи соҳибкорону сармоякгузоронро ҳамаҷониба дастгирӣ карда ҷиҳати боз ҳам афзун намудани ҳиссаи бахши хусусӣ дар иқтисодиёт чораҳои иловагӣ андешанд. таъкид гардид, ки дар ин самт хусусан ба такмили низоми дастгирии соҳибкорию сармоякгузорӣ ва тақвияти нерӯи инсонӣ, ҷорӣ намудани технологияҳои муосир ва истифодаи дурусти онҳо, ки рақобатнокии миллиро таъмин менамоянд, бояд таваҷҷӯҳи аввалиндараҷа зоҳир карда шавад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни таҳлили вазъ вобаста ба шиддат пайдо кардани ҳолати геосиёсии ҷаҳон, авҷ гирифтани низоъҳои тиҷоратӣ, болоравии нархи молу маҳсулот дар ҷаҳон, хусусан маводи озуқаворӣ ва сӯзишворӣ, ҷорӣ гардидани маҳдудиятҳо дар шабакаҳои логистикии интиқоли молу маҳсулот ва дигар омилҳои берунӣ ба иқтисодиёти Тоҷикистон, дар назди шарикони рушд зарурати такмили барномаву нақшаҳоро ҷиҳати афзоиш додани кӯмакҳо дар самти кам кардани таъсири хавфҳои эҳтимолӣ ба иқтисоди кишвар, дастгирии буҷети давлатӣ, татбиқи лоиҳаҳои афзалиятноки сармоягузорӣ, ҷалби ҳарчи бештари сармоя ва маблағгузории ташаббусҳои соҳибкорону сармоягузорон ба миён гузоштанд. бо дар назардошти нақши муҳими тиҷорати электронӣ ҳамчун омили пешрафти иҷтимоиву иқтисодии кишвар пешниҳод карда шуд, ки шароит ва инфрасохтори соҳа барои гузариши тиҷорат аз шакли маъмулӣ ба электронӣ дар кишвар тақвият дода шавад. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати самаранок танзим намудани муносибатҳои соҳибкорӣ дар самти тиҷорати электронӣ, вазорати рушди иқтисод ва савдо ва маркази миллии қонунгузориро вазифадор карданд, ки якҷо бо дигар вазорату идораҳои дахлдор барои ҳар чӣ зудтар таҳия ва қабул намудани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тиҷорати электронӣ бо фарогирии талабот, қоидаҳо ва тартиби ташкили фаъолият дар ин соҳа тадбирҳои заруриро амалӣ намоянд. ҳамчунин бо мақсади таъмин намудани рушди ҳамаҷонибаи тиҷорати электронӣ дар кишвар ба вазорати рушди иқтисод ва савдо супориш дода шуд, ки лоиҳаи стратегияи рушди тиҷорати электронӣ ва барномаи амал оид ба татбиқи онро таҳия ва ба ҳукумати мамлакат пешниҳод намояд. стратегия ва барномаи амал бояд маҷмӯи чорабиниҳоро оид ба баландбардоштани малакаи рақамӣ ва молиявии аҳоливу соҳибкорон, рушди инфрасохтор ва логистикаи тиҷорати электронӣ, такмил додани гардиши ҳуҷҷатҳо ва пардохтҳои электронӣ фарогир бошад. аз ин рӯ сарвари давлат сохторҳои марбутаро вазифадор намуданд, ки чораҳои самараноки гузариши муназзам аз низоми анъанавӣ ба низоми рақамиро бо дар назардошти масъалаҳои муҳими соҳа, аз ҷумла роҳандозии ҳамаҷонибаи имкониятҳои технологияҳои электронӣ дар амалиёти тиҷоратӣ, истифодаи васеъи кортҳои бонкӣ ва мобилӣ, коҳиш додани ҳаҷми тиҷорат бо пули нақд, ҷорӣ намудани расидҳои электронӣ ва дигар ҷанбаҳои рушди соҳа амалӣ намоянд. дар баробари ин бояд амнияти иттилоотӣ ва бехатарии киберӣ дар ҳама соҳаҳои истифодаи технологияҳои рақамӣ таъмин карда шавад. вазорати маориф ва ин ва дигар сохторҳои марбута аз президенти мамлакат супориш гирифтанд, ки барномаҳои таълимиро ҳарчӣ зудтар такмил дода барои омӯзиши васеъи технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ шароити мусоид фароҳам оваранд. дар ин раванд таҳия ва татбиқи барномаи омодасозии кадрҳои соҳаи технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ бо истифодаи усулҳои муосири таълим мувофиқи мақсад дониста мешавад.
вобаста ба нақши муҳими паркҳои технологӣ дар ҳалли масъалаҳои таъсиси ҷойҳои навикорӣ, рушди тиҷорати электронӣ, афзоиши ҳиссаи технологияҳои иттилоотӣ дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ва тавлиди маҳсулоти глобалӣ ба вазорат идораҳои дахлдор ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ супориш дода шуд, ки ҷиҳати мукаммал намудани заминаи меъёрии ҳуқуқӣ вобаста ба фаъолияти паркҳои технологияҳои иттилоотӣ ва таъсиси онҳо чораҷӯӣ намоянд. ضمن سخنرانی در جلسه شورای سرمایه‌گذاری پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان تاکید نمودند که مکمل سازی و ساده‌گردانی سندهای معیاری حقوقی و فراهم آوردن شرایط باز هم مساعد برای صاحبکاری بانوان به خصوص دسترسی به ذخیره‌های مالیوی ارزان، تامین نمودن اینفراستراکچور جهت فعالیت ثمرناک بانوان و کسب آموزی و بلند برداشتن ملکه صاحبکاری آنها مهم ارزیابی می‌گردد. از این رو به کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی و کاتبات شورا سپارش داده شد که یکجا با دیگر وزارات و اداره‌ها لایحه برنامه رشد صاحبکاری بانوان در جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 را تهیه و پیشنهاد نمایند. به کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی سپارش داده شد که یکجا با دیگر وزارات و اداره‌ها اوید به تأسیس فوند دستگیری لایحه‌های اینوواسیونی و لایحه‌های نو آغاز شونده جوانان که از حساب سرمایه‌گذاری‌ها تشکل می‌یابد پیشنهاد مشخص منظور نمایند. به شریکان رشد توصیه داده شد که دستگیری خود را در این سمت تقویت بخشند. همچنین کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی و کاتبات شورا وظیفه‌دار گردیدند که یکجا با دیگر وزارات و اداره‌ها در خصوص باز هم بهتر نمودن فعالیت صاحبکاری جوانان تحلیل همه‌جانبه گذرانده نتیجه آن را با توصیه و پیشنهادهای مشخص به جلسه‌های آینده شورا منظور نمایند. حالا برای عملی‌سازی شریکی دولت و بخش خصوصی در کشور زمینه ضروری معیاری حقوقی فراهم آورده شده است و استفاده وسیع آن در ساحه‌های مختلف اجتماعی و اقتصادی جهت رشد استحصالات وطنی، بالا برداشتن سطح خدمت‌رسانی‌ها و تأسیس جای‌های نویکاری باید تامین کرده شود. از این لحاظ سرور دولت با کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی، وزارت اداره‌های ساحوی و مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی سپارش دادند که نمونه یگانه شرطنامه همکاری اوید به سرمایه‌گذاری را تهیه نموده برای استفاده وسیع مکانیزم شریکی دولت و بخش خصوصی و تطبیق لایحه‌های بیشتر در این سمت تدبیرهای ضروری را عملی نمایند. در آخر پرزیدنت مملکت رئیس شورای مشورتی اوید به بهتر کردن فضای سرمایه‌گذاری محترم امامعلی رحمان اظهار اطمینان نمودند که تطبیق قرارهای در جلسه امروزه شورا قبول گردیده برای باز هم بهتر شدن فضای سرمایه‌گذاری و رشد صاحبکاری در کشور مساعدت می‌نمایند. با همین جلسه 22 شورای مشورتی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اوید به بهتر کردن فضای سرمایه‌گذاری با آخر رسید. фармони президенти ҷумҳурияи тоҷикистон дар бораи эълон намудани мораторӣ ба ҳама намуди санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ бо мақсади дастгирии давлатии фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ, фароҳам овардани шароити мусоид барои ҷалби сармоя, ташкили ҷойҳои корӣ ва кам намудани санҷишҳо мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурияи тоҷикистон фармон медиҳам. ба ҳама намуди санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ то 1 январи соли 2023 мораторӣ эълон карда шавад. ҳукумати ҷумҳурияи тоҷикистон дар муҳлати 1 моҳ санадҳои меъёрии ҳуқуқии худро ба фармони мазкур мутобиқ гардонад. президенти ҷумҳурияи тоҷикистон эмомалӣ раҳмон шаҳри душанбе 16 марти соли 2022 16 марти соли 2022 бо мақсади дастгирии давлатии фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ, фароҳам овардани фазои мусоид барои ҷалби сармоя, ташкили ҷойҳои корӣ ва кам намудани санҷишҳо, фармони президенти ҷумҳурияи тоҷикистон дар бораи эълон намудани мораторӣ ба ҳама намуди санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ ба тасвиб расида, дар асоси он ба ҳама намуди санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ то 1 январи соли 2023 мораторӣ эълон карда мешавад. мувофиқи фармони мазкур, қонуни ҷумҳурияи тоҷикистон дар бораи мораторӣ ба санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкорӣ қабул карда мешавад ки он муносибатҳои вобаста ба моратории эълоншударо танзим мекунад. ҳамчунин қонуни мазкур асосҳои ҳуқуқии татбиқи мораторӣ ба санҷишҳои фаъолияти субъектҳои соҳибкориро муайян намуда, тартиби татбиқи мораториро муқаррар ва ҳуқуқу манфиатҳои қонунии субъектҳои соҳибкориро ҳифз менамояд.
طبق مقررات قانون در دوره تطبیق مراتوری با سنجش‌ها عمل مقررات قانونگذاری جمهوری تاجیکستان وابسته به سنجش‌های فعالیت سوبیکت‌های صاحبکاری باز داشته می‌شود. از نتیجه تطبیق مراتوری با سنجش‌ها مقام وکالتدار دولتی اوید به سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی مانیتورینگ تطبیق قانونگذاری مراتوری با سنجش‌های فعالیت سوبیکت‌های صاحبکاری را طبق ترتیب مقرر گردیده گذرانیده از نتیجه آن معلومات تحلیلی منظور می‌نماید. پروکراتورای گنرالی نظارت رعایت و اجرای قانون مذکور را عملی می‌نماید. ادامه برنامه فستیوال دوستی جوانان شهر دوشنبه تحت عنوان جوانان پیروان پیشوای ملت و میراثدار عنعنه‌های نوروزی از 16 تا 19 سال روان ادامه می‌یابد. این فستیوال با ابتکار مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه برگزار می‌گردد. گزارش همکاران ما. در اساس نقشه چرابینی‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه اوید به آمادگی و تجلیل عید بین المللی نوروز 2022 که با قرار دخلدار رئیس شهر دوشنبه تصدیق گردیده است، فستیوال دوستی جوانان شهر دوشنبه تحت عنوان جوانان پیروان پیشوای ملت و میراثداران عنعنه‌های نوروزی آغاز گردید که آن تا 19 مارس سال روان ادامه می‌یابد. در استانخانه ملی تاجیکستان همایش شهری جوانان تحت عنوان پیشوای ملت مایه افتخار و سعادت و سرجمی ما جوانان با اشتراک نمایندگان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه، نمایندگان از حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر دوشنبه، رهبریت فدراسیون اتفاقهای کسبه مستقل تاجیکستان، ریاست کار با جوانان و ورزش شهر دوشنبه و نمایندگان وزارت و اداره‌ها، گیرندگان استیپندی رئیس شهر دوشنبه، دانشیان خارجی پایتخت، غالبان المپیادهای فنی بین المللی و جوانان فعال شرکت داشتند. هدف تشکیل و برگزاری فستیوال مذکور و مسئولین در بلند برداشتن حس خودشناسی و خودآگاهی، تحکیم دوستی و رفاقت و یگانگی در بین جوانان، اینچنین تبادل تجربه و شناسایی از جایهای فرهنگی و فراغتی پایتخت معنی داد نمودند. مسئولین ضمن سخنرانی ابراز داشتند که جشن نوروز در حقیقت یک جزء خاطره تابناک معنوی آدمان میباشد که نسل‌ها را به هم پیوند داده، رابطه‌های دوستی و مناسبت‌های همیاری و همکاری را باز هم قوی می‌گرداند. از همین جهت‌های خاص است که خرد و بزرگ آمدن نوروز را به صبرانه انتظاری می‌کشند، برای با شکوه تجلیل نمودن آن آمادگی می‌گیرند و این جشن فرخنده و آیین مردمی را در سطح بلند استقبال کرده خوشحالی و خوشنودی می‌نمایند. اینچنین مسئولین دیگر ساختار و اداره‌ها در موضوع‌های نقش پیشوای ملت در روند جهانی شب نوروز، سیاست معارف پرورانه پیشوای ملت، مکتب بزرگ تربیت خودشناسی نسل جوان، دستگیری دولتی جوانان عامل مهم رسیدن به هدف‌های سازنده و غیرها برآمد نمودند. در دایره برنامه فستیوال دوستی جوانان شهر دوشنبه تحت عنوان جوانان پیروان پیشوای ملت و میراثداران عنعنه‌های نوروزی دیگر چاره‌بینی‌ها نیز به نقشه گرفته شده است. موضوع دیگر تأسیس کارخانه‌های استحصالی در شهر و ناحیه‌های مملکت برابر مساعدت برای نائل گردیدن به هدف چهارم ملی یعنی صنعتی کنونی با صورت کشور در سمت جلب هرچی بیشتری ساکنان با جای کاری دائمی زمینه استوار می‌گذارند. این تدبیر همزمان اقتدار صادراتی کشور را تقویت بخشیده جهت تامین بازارهای استعمالی با محصولات خودی کمکی زیاد می‌کند. گزارشی همکاران ما از ناحیه باباجان غفوروف. در دوران صاحب استقلالی برای صاحبکاران و متخصصان شرایط مساعد سرمایه‌گذاری جهت تأسیس کارخانه و کارگاه‌های استحصالی فراهم آورده شده برای تامین زنان دهات با جای کاری دائمی در ناحیه باباجان غفوروف از جانب صاحبکارزن کارگاه دوزندگی مورد استفاده قرار گرفت. محصولات اساسی کارگاه را لباس یگانه مکتبی تشکیل می‌دهد. لباس یگانه مکتبی که خوانندگان را در یک سطح قرار می‌دهد و طبقه بندی را از بین می‌برد، اساساً در کارگاه‌های دوزندگی شهر و ناحیه‌ها طریق فرمایش آماده کرده می‌شود. سیخ دوزندگی امیر در جماعت خسته‌ورز با دوختن لباس‌های یگانه مکتبی و لباس‌های نظامی ساختمانی مشغول بوده زیاده از 50 نفر زنان و بانوان محله فعالیت می‌برند. امروز باشد از طرف کارگاه با کمیته پدر و مادران و مؤسسه‌های تعلیمی شرطنامه‌ها بسته شده ایستاده است که برای دوختن لباس‌های مکتبی ما همه این نقشه‌ها را به اجرا خواهیم نمود.
جمعیت داروی مسئولیتش محدود امیر نایب‌جان غفورов از موفق‌ترین کارخانه‌های دویزندگی برای استحصال لباس یگانه مکتبی محسوب می‌یابد و این سال نیز برای استحصال لباس مکتبی فرمایش گرفته است. لباس یگانه مکتبی از متوی بازگوی طلبات آماده و دوخت لباس به معیار و استاندارد جهانی مطابق بوده از جانب پدر و مادران پذیرفته شده است. وقتی که این کارخانه را کریم و مدینه خان شدن اول آموزاندن 5 ماه می شود که من همچون دوزنده کار میکنم. همزمان مسئولین کارگاه تصمیم دارند در هر یک مؤسسه از 5 تا به 10 نفر خوانندگان یتیم کل رایگان لباس مکتبی تحفه نمایند. استحصالات در کارخانه برای آماده شدن زنان و شغل فرا گرفته شدند. برتری دیگری کارخانه امیر آن است که در جریان استحصالات آموزش گذشته متخصصان به کار جلب کرده میشوند و من بعد توسعه کارخانه پیش بینی شده صف کارگران به 100 نفر رسانیده می شود. ҳунарҳои мардумӣ дар кишвар то рафт эҳё ва рушд меёбанд ки ин раванд аз меҳнатдӯстиву ҳунарпарварии миллати тоҷик шаҳодат медиҳад. дар намоишгоҳи экспо 2020 ки дар шаҳри дубайи амороти муттаҳидаи араб ҷараён дорад, гӯшаи миллии ҷумҳурии тоҷикистонро дар баробари дигар дастовардҳои миллӣ ҳунарҳои гуногун зинат бахшидааст. инҷо шаҳри дубайи амурати муттаҳидаи араб аст ва мо қарор дорем дар намоишгоҳи экспо 2020. аз кишвари мо зиёда аз 40 ширкати истеҳсолӣ дар ин намоишгоҳи байналмилалӣ молу маҳсулоти хешро ба намоиш гузоштаанд. соҳаи сайёҳӣ ва ҳунармандӣ ду самти афзалияноки сарватҳои миллӣ ҳастанд ки бо ҳам алоқамандии зич доранд ва барои муаррифии фарҳангу таърихи кӯҳани халқи тоҷик ба ҷаҳониён аҳамияти хоса доранд. I'm Linda from South Africa. салом, номи ман Линда. Ман аз Африқои ҷанубӣ мебошам. Ман хушнуд аз он ҳастам ки дар гӯшаи зебоманзари Тоҷикистон қарор дорам. гӯшаи Тоҷикистон пур аз таассуроти аҷиб мебошад. чуноне ки шумо мебинед, дар ин ҷо корҳои кандакорӣ аз чӯб ва дарахтони чормағз вуҷуд дорад. ин кандакориҳоро ҳунармандони асили тоҷик бо достони мӯъҷизаофари худ омода карданд. дар ин ҷо одамон метавонанд сари дастурхон омада як пиёла чой нӯшанд ва суҳбати дӯстона ороянд. ин кандакориҳо хеле моҳирона сохта шуданд. дар ин гӯша ба ман бисёр чизҳои тоҷикона писанд омад. аз он ҷумла қолинбофии занони тоҷик, нақшу нигор, матоҳи атлас ва адрас ва чакан. инчунин дар ин ҷо сангҳои гуногунранг аз тамоми минтақаҳои тоҷикистон ба маърази дид гузошта шудааст ки ба ман хело писанд омад. агар шумо ба гӯшаи тоҷикистон ташриф биёред, метавонед дар ин ҷо лухтакҳои анъанавӣ, меваҳои болаззат аз қабили зардолу, шафтолу, олуча ва дигар меваҳои биҳиштосои тоҷикистонро пайдо намуд. тоҷикистон дорои захираҳои обӣ мебошад ва 93% обҳои тоҷикистонро пиряхҳо ташкил медиҳанд. ман аз руду дарёҳои тоҷикистони биҳиштосо об нӯшидам ва он маззаи хеле гуворо дорад. марҳамат ба Тоҷикистон. And yes, this is Tajikistan. таъриху фарҳанги кӯҳан, мардуми тамаддунофар, ҳунар ва фарҳанги шаҳрсозию шаҳрдорӣ, ҳунармандии тоҷикон дар маҳалҳои мухталифи кишвар дар ҷаҳон шӯҳрат пайдо намудаанд. ҳамин тавр рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ омили муҳими муаррифгари чеҳраи миллат ва фарҳанги он, пешрафти иқтисодиёти кишвар ва сатҳи зиндагии мардуми он ба ҳисоб меравад. маҳз ба хотири муаррифии ҳунарҳои мардумӣ ва таъриху фарҳанги кӯҳани миллати тоҷик, павилёни ҷумҳурии Тоҷикистон дар намоишгоҳи экспо 2020 шаҳри Дубайи Амурати Муттаҳидаи Араб таъсис дода шудааст ки ин дар воқеъ метавонад Тоҷикистонро ба ҷаҳониён муаррифӣ намояд ва диққати сайёҳонро ба кишвари биҳиштосои мо ҷалб созад. чуноне ки шумо мебинед, айни замон мо дар гӯшаи Тоҷикистон қарор дорем. воқеан тоҷикон дорои фарҳанги бой ҳастанд. фарҳанги пурғановати миллати тоҷик шабеҳу монандии зиёд бо фарҳанги мардуми араб дорад. кишвари шумо кӯҳӣ мебошад ва танҳо 3% онро ҳамворӣ ташкил медиҳад. ҳамчунин Тоҷикистон дорои захираҳои бузурги обӣ ва руду чашмаҳои мусаффо аст ва 60% захираҳои обии Осиёи Миёнаро ташкил медиҳад. чуноне ба мушоҳида мерасад, дар гӯшаи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар намоишгоҳи экспо 2020 намунаи волои ҳунарҳои мардумӣ низ аз ҷониби ҳамватанонамон
ба марази дид гузошта шудааст ки ин таваҷҷӯҳи ҳар бинандаро ба сӯи худ ҷалб месозад. бояд гуфт ки таъсиси павилион дар намоишгоҳи байналмилалии Экспо 2020 хусусан гӯшаи ҳунарҳои мардумӣ дар самти боз ҳам бештар муаррифӣ кардани фарҳангу тамаддуни кӯҳани миллати тоҷик барои ҷаҳониён мусоидати фаъол мекунад. шамсзода сироҷиддин, шаҳри Дубайи Амурати Муттаҳидаи Араб. хабар ҷаҳоннамо. кормандони соҳаи маорифи шаҳри Кӯлоб дар асоси нақшачорабиниҳои 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф сармашқи фаъолият қарор дода, бо истифода аз симхонаҳои фаннӣ бо технологияи муосир муҷаҳҳаз омӯзиши фанҳои дақиқро ба роҳ монда, тафаккури техникии хонандагонро боз ҳам баланд мебардоранд. бо мақсади амалӣ намудани яке аз нуқтаҳои муҳими паёми қаблии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба эълон кардани солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф дар раёсати шуъбаи маорифи шаҳри Кӯлоб тадбирҳои мушаххас амалӣ карда мешавад. шӯъбаи маорифи мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илми маориф эълон намудани соли 2020-2040 нақша чорабиниҳо тартиб дода, ҳамчунин барои нолиштон ба мақсадҳои барнома ва ҳалли вазифаҳо ба нақша гирифта шуда семинари дастурии ба роҳбарони муассисаҳои таълими шаҳри деҳоти Кӯлоб гузаронда шуда истодааст. оид ба масъалаи мазкур байни хонандагони синфҳои 8 арифметикаи зеҳнӣ ва байни хонандагони синфҳои 9 муассисаҳои шаҳри деҳоти Кӯлоб пайравони итон гузаронда шуда беҳтаринҳо бо ифтихорномаи шӯъбаи маорифи мақомоти ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб қадрдонӣ гардида шудааст. воқеан омӯзиш фанҳои дақиқ тақвият бахшидани донишомӯзию малакаи зеҳнӣ ва корбарии технологияи навин дар таҳкими тафаккури техникии хонандагон нақши муҳим дорад. бо ин назардошт дар муассисаҳои таълимӣ рақами 43, 1, 45, 46 ки шароити мусоид аз ҷумла технологияи навин дастрас аст, омӯзиши фанҳои дақиқ дар сатҳи зарурӣ ташкил гузаронда мешавад. дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Кӯлоб барномаи давлатии компютеркунонӣ алихешро пайдо карда бо истифода аз технологияи навин рушди соат таъмин ва дараҷаи донишомӯзию саводнокии хонандагон беҳтар мегардад. айни ҳол дар муассисаҳои таълимии шаҳр 1960 адад компютер, 107 тахтаи электронӣ ва дигар таҷҳизоти лозима мавҷуд аст. тақвият бахшидани таълим, саводнокӣ, баланд бардоштани донишомӯзӣ, бо ин тадбир омода кардани кӯдакон ба зинаи аввали мактаб яке аз масъалаҳои муҳим буда, дар баробари фаъолияти 13 муассисаи таҳсилоти томактабӣ дар назди 50 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ 51 адад гурӯҳҳои марказҳои инкишофи кӯдак амал менамояд ки 1057 нафар кӯдакон ба таълим фаро гирифта шудааст. бо мақсади иштироки хонандагон дар озмуни ҷумҳуравии фуруғи субҳи донои китоб аст омода кардани хонандагон идома дошта дар китобхонаҳои мактабӣ бо дастрасии ашъори шоиру нависандагон ҳамарӯза шумораи зиёди хонандагон ба мутолиаи китоб ҷалб карда мешаванд. каримхон амроқулзода, муҳаммадшоҳ қурбон, шаҳри Кӯлоб, ҷаҳоннамо. бинандаҳои гиромӣ, бо расидани иттилои тоза шуморо дар нашрҳои баъдӣ ошно мекунем. бо мо бошед.